ассалому алайкум бародар ва акаҷонон. Мо айни ҳол қарор дорем дар Лондон ва бо шарофати моҳи шарифи Рамазон ва бо шарофати бародар ва акаҳое ки даст ба хайр ҳастанд, мардуми мусалмон ҳастанд, дар Лондон ва дар Англия барои тамоми мардуме ки ҳамчун донишҷӯ ҳастанд, кор ва фаъолият мекунанд, зиндагӣ мекунанд, ба ин нигоҳ накарда урфу одатҳои диниро дар Лондон барои пешкаш кардани дигар мардум ва дигар мардуми мусалмон пешниҳод мекунем. Ва имрӯз бошад яке аз беҳтарин рӯзҳои ифтор аст дар Лондон ки мо мардуми Централ Азия, мардуми мусалмон ҷамъ омада ва ин гуна ифторҳоро аз ватан дур ҳам ки бошем мегузаронем. ва мо хостем барои шумо ин рӯзи ифторамонро нишон بدهیم. با طلوع عطر ماه رمضان شکر کن شکر خدای مهربان. ماه تسکین دل است ماه سیاه، گر ز دل باشد تراویح و قیام، گر ز دل باشد تراویح و قیام. ман чӣ хеле ки мебинед то вақте ифтор шудам бародарҳо аз дигар миллатҳо, аз дигар яъне ки давлатҳое ки бародар ҳамсоя давлат ҳастанд, аз Централ Азия ҳастанд, ба варзиш машғул мешаванд. ба мисли оне ки ана мегуна бозӣ гузаронида мешавад аз тарафи бародарҳо ва дар ин ҷо омада бо якдигар шинос мешаванд ва бо якдигар ҳамсӯҳбат мешаванд то барои зиндагӣ кардан дар Лондон, дар Англия якҷоя бошанд. ман ҳамин гуна бародарҷонон имрӯз бошад тӯи кабоби самарқандӣ аст ва ҳамин гуна гузаронида мешавад ва дар косаҳои хурд барои ҳар як нафар тақсим карда мешавад. ماه مهمانیست مهمان خدا، شده ای دعوت به مهمانی بیا، بنشین بر سفره خانه خدا، نوش جان کن از مناجات و دعا. با طلوع عطر ماه رمضان شکر کن شکر خدای مهربان. ماه تسکین دل است ماه سیاه، گر ز دل باشد تراویح و قیام. روز درمان است بر هر جسم و جان، می شود با روز جسمت پرتوان، هم شود با روز صبر تو زیاد، چون بیاری مستمندان را بیار. با طلوع عطر ماه رمضان شکر کن شکر خدای مهربان. ماه تسکین دل است ماه سیاه، گر ز دل باشد تراویح و قیام. ман ин буд ифтори ҳаррӯзаи мо ва то охири моҳи шарифи Рамазон шумо метавонед ҳаррӯза омада дар дастархони ифтори бародарҳои мусалмон иштирок кунед. рамазони ҳамаи шумо муборак бошад. бигзор ҳамеша хонаободӣ, дарсахони пур аз нозу неъмат дар хонаи ҳар яки шумо фаровон бошад. ассалому алайкум аз Лондон.